навори бо суханронии раиси ҷамъияти ӯзбекҳои осиёи марказӣ дар сарзамини Перм Ҷаҳонгир Ҷалолов дар сомонаҳои иҷтимоӣ пайдо гардид, ки дар он ӯ аз ӯзбекҳо даъват мекунад барои ширкат дар ҷанги зидди Украина дар канори Русия як батальон таъсис дода шавад. навори мазкур дар шабакаҳои иҷтимоӣ боиси сару садоҳои густарда ва вокунишҳои манфӣ аз тарафи корбарони интернетии Осиёи марказӣ гардид. Я обращаюсь к вам, друзья мои. Наши дети посещают детские садики, учатся в школах, в колледжах, в университетах. Мы живем, работаем в России. Мы не только должны, мы обязаны оправдать тот хлеб, который мы кушаем. Предлагаю сформировать добровольческий батальон и назвать его великим именем Амир Тимур и поддержать специальную военную операцию России по демилитаризации и денацификации Украины. худи Ҷаҳонгир Ҷалолов дар саҳифаи ВК-и худ хабар додааст, ки пас аз пешниҳоди ӯ дар бораи таъсиси батальони Амир Темур аз ҷониби ҳамватанонаш ба сӯи ӯ таҳдиду таҳқирҳо боридааст. илова бар ин, агентии муҳоҷирати меҳнатии хориҷии Ӯзбекистон дар посух ба муроҷиати ходими ҷамъияти пур аз муҳаббат ба Русия барои таъсиси батальони ихтиёриён ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешавад. посухи мазкур дар сомонаи сафорати Ӯзбекистон дар Русия нашр шудааст. раёсат ёдовар шуд, ки дар Ӯзбекистон зархаридӣ тибқи моддаи 154 қонун манъ шудааст. тибқи моддаи 154 Кодекси ҷиноии Ӯзбекистон дар бораи зархаридӣ, иштирок дар амалиёти ҷангӣ дар қаламрави давлати дигар ё тарафи он бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 10 сол ҷазо дода мешавад. ёдрас мекунем, ки аз оғози ҳамлаи Русия ба Украина, Москва барои ҷалби муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ талош карда, онҳоро бо ваъдаҳои додани шаҳрвандии Русия ва маоши баланд ҷалб мекунад. бо вуҷуди ин ба даъваткунандагон муяссар нашуд, ки дар ин бобат муваффақияти калон ба даст оранд. Rossiya territoriyasiga Moskva, Sheremetyevoda ko'chib kelgan paytida migratsion listni 5-punktidami, 3-punktidami, rabota deb yozib qo'ydimi bu insonlar? Shu rabotasini